салом алейкум бародарон. Ҳама каса хубин тинҷин? Коротон хуб аст? Саломатитон афзай? Чӣ ҳол дорен? Дар чӣ кор борем? Худо нигаҳбонтон бошад. Ана бародарон, ҳозир ман як видеото мепартом. Хаки ин заҳматкашои деҳаи Сирхавай қан занан, меҳнат кардан, гес сохтан, гес. меҳнати сахт кардагиам, бовар кунед. ҳозир ман мемонам, шумо тамошо кунед. Дар чӣ мемонаш, дар видеом ҳозир мемонаш манам. бинед, тамошо кунед, роҳат кунеда. хеле мардум меҳнат мекунанд, кор мекунанд, заҳмат мекашанд. дар ҳамин зимистон ки 1 метр 45 ё 1 метр чандай оли бо бори дестая мегӯяд. барфои ватан, болои чаҳ, барф шояд бор хайр руфта будем, бо барф задааст. 1.30 ина нами болои намиҷа, ина барфа бин. бача агар барфа надида бошӣ, ина барфа бин. барфои ватан 1.30, ҳамагӣ барф 1.60. ҳама ҷо барфа. ина ҳамсоя барф руфтест аз пеши хунашда.